Салому дуруд, бинандагони азиз, рӯз ба хайр бошад. Дӯстон, рафти савдо навор кардагием, ки бениҳоят навори қизиқ шидаги. Ана ҳамин буқара аз аввал то охир савдоша навор кардагием. Видеоро тамошо кунед. Ин навор аз Шаҳинбозори ноҳияи Фархор. Ва дӯстони азиз, ин канали нави мо аст, канали Деҳқонбоча, канали нав аст. Касе ки подписаться кардаги нест, бародаро, ҳатман подписаться кунед. Дар ин канал низ беҳтарин наворора мемонем ба хотири шумо. Дӯстони азиз, як дона лайк, подписаться ва ягон комментарияи хубам фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланд бошед. Савдо рафтест, қада. Чанд дод, ёҷӣ? 11600 сомон. 11600. 180 плюс. Дунёро тамошо мекунам, мардак интернетам бепарта дод. Чанд мега? 11800. 200 сум да мондагиа. Э, хай. Дунё тамошо мекунам ба хотирам. Бо калкулят, э худо гам калкуляторро. Ман ин барнома ҳаққи хитай хела савдо карда ки дайрока. Ай вақти намози бомдод савдо кардам қатан. Вазш. Э, э, калкулятор нашид, бо гирдиш фиргаштеса. Бача. Чишид? 11. Эй, амура як гап гум, ду тақсимиш кен, кортон буча бирава. Бира, ду тақсимиш ки меҳнат кардас. Бира, ду тақсимиш ки. Ду тақсимиш ки. 100. Савдо кадай буд, кадай. Савдора буд кадаги. Ба хотири хидмат, ба хотири ба баракат ка дига. Худо чинаму. Ҳа, баша мали чи намедонам. Ба худо бурдан овардан даид аз ёд мешавад. Ба худо сада нигоҳ накун, кору сад. Бача дар ами 100 сум ту чо кардеса? Ҳа, ки бозора, бозора қизиқи шамияй, бародаро. Ягон сухани беҳуда нанависед. Ин қоидаи бозора, нами қизиқи шам 50 100 суми охиришта. من هم کار ندارم، با کار میام. با اصلا بیاد پشت مالی به جان برا بازی شد. ما چیزی بودن دادم 300 دادم، در پرابلم از زیاد دادم. тамом шид. Ҳам 100 сума ногирифтак, на кор бучида. Он сухане ки мо гуфтем, тақсимиш ки 11700 сомон, 11700 савдо шид. 11700 чӣ?